ҳами ятима намегирифтӣ, ҳами сағирая намегирифтӣ, анхе гарданакта кач карда намешиштӣ. ای خدا، اکی من تا حال در خانه خودش تلویزر خریدگی نیسته. برای من چه خیر تلویزر خریده میبیارم. або хнука яка бародарҷон чикор кунем меҳната беҳтарин кора якаҷон. مرحمت خاله جان. саломат бошӣ келин. لبای خاله جان. хай ина аз келин шуда ба хонадони мо омадантам 3 моҳ гузашт. 3 моҳае ки ту дар хонаи мо арӯсакӣ анаку иди якумтай аката занг зан гап зан ки дар иди якумут як телевизор гирифта биёя. майлиш телефон карда аката гап зан бо фаромӯш накунӣ. خوب شده است خاله جان. майлиш ای خدا، اکی من تا حال در خانه خودش تلویزر خریدگی نیسته. برای من چه خیر تلویزر خریده میبیارم. زنک؟ لبای مرحمت. آن زنک؟ برای چی گریه داری؟ هیچی نمی‌دونم. چه تینجه؟ خط ترسید شده. زیر نشه بخیره کارو کنی киноҳои давраи ҷавонӣ дар ҷавонӣ тамошо мекардем ҳами киноҳои ҳиндугия. оча ҷон мумкина оғо иҷоза дарача оча лабай бахайре ҳами зани ман гария кардиса хонагиёшон дар ягон чӣ шида боша пурсида меган не ҳама тинҷа просто зиқ шида меган ба хайрай гуфтум ки аката занг зан дар иди нав меомадагиш як телевизор гирифта биёя. барои ҳамин гирия карду рафт. телевизор телевизор охи модарҷон дар хонаи мо ҳама чӣ мерасад телевизорам дорем стирали машинам дорем ягон камбудӣ надорем чӣ дар пурай телевизор лозим боша ман худам 10 таша мехарам очаҷон чӣ лозим як каса ғам додан мо ягон камбутӣ надорем фаҳмидӣ ҳамин духтара ки шу додӣ ҳамин ҳафта ки рафти хабаргирӣ як чизака бор мекунӣ мери ё стиральник мебарӣ ё холодильник мебарӣ ё телевизор мебарӣ ё пилисос мебарӣ. ман гуфтам ки аката занг зан ҳамин ки ида омад дасти холӣ намебия як телевизор гирифта биёя. гапи шумо дуруст очаҷон хаяка ҳар хонаву ҳар як кас вобаста мисол ба ҳамун шароити худаш мекунад очаҷон хеле ки шумо медонед очаҷон бечора ятимай сағирай на падар дора на модар дора як бародари кашталканда дора ки бечора ба як азобу ба як машаққат зиндагишона пеш мебарад ин birdanҳо меван мехӯрад и ба фикрам бераҳмия нисбати очаҷон агар ҳамин гуфтагӣ мара интихоб карагӣ мара мегирифтӣ ҳамин ятима намегирифтӣ ҳамин сағирая намегирифтӣ анхе гарданакта кач карда намешиштӣ. фаҳмидӣ ман намедонам омад дасти холӣ набия як телевизор гирифта биёя. ту дар корҳои калоно кордор нашав. хуб қабулай очаҷон бо иҷозати шумо ман пай корам шама оча майли барори кор. раҳмат оча телевизор гира биёя. дӯстони азиз шумо медонистед ки ай шампуни харидагитон ай собуни харидагитон ай зубной пастаи харидагитон ай ҳамин чизи чорае ки ба хонатон мехарен ҳар моҳа аз 3000 то 15000 сомонӣ ойлик мегиред. намедонистед барои ҳамин ба диққати хоҳарон модарон ва апаҷонакон мерасонам ки ширкати фабелик барои ҳар як шумо шароити хуби кория фароҳам овардагия ки шумо метавонед дар хонатон нишаста хона нобуромада тавассути ҳамун телефони мобилитон кору фаъолиятитона бизнеситона пеш бурда дар як моҳ аз 3000 то 15000 сомонӣ пул ба даст биёред. барои ба кор қабул шудан диплом лозим нест, забонҳои хориҷиро донистан лозим нест. донишҷӯ духтарако 100% шумо метавонед кор кунед. апоҳое ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед шуморо ҳам дар палнители метавонед ки аз 3000 то 15000 сомонӣ мош дар кор кунед. фақат барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед
рақамҳои болои экран ватсапи директори ширкати фаберлик апай фариштабонуда менависен. апай ма тамоми нозукиҳои кора нуқта ба нуқта шуморо ёд метам, мефаҳмона бепул ва шуморо метавонед ранги апаҷони ма дар оянда пули хуб ба даст биёред. як чизи дигарро ногуфта намонам, ҳар як нафаре ки кӯшиш мекуна, ҳаракат мекуна ва дар муддати 2 моҳ 3 моҳ осонакай директори ширкати фаберлик мешава, 20,000 сомона айҷониби ширкати фаберлик туҳфа мегира ва як чалаи тиллои дига айҷониби директортон апай фариштаҷон. барои ҳамин ҳама каса ҳаракат мекунем, апаҷони мада менависем. агар ҳами гуфтагӣ мара интихоб карагӣ мара мегирифтӣ, ҳами якима намегирифтӣ, ҳами сағирая намегирифтӣ, анхе гарданакта кач карда намешиштӣ. фаҳмидӣ? ман намедонам. омад дасти холӣ набия, як телевизор гирифта биёя. ту дар корои калоно кордор нашав. хуб, қабул Аючаҷон, бо иҷозати шумо ман пай корам шама Аюча. майли, барори кор. раҳмат Аюча. Якима сағирая. манда чӣ? телевизор гира биёя. Хуш омадӣ меҳмон, хуш омадан, хуш омадан. Кания чой рез келин накарда, хуш омадан. Гире, гире, хуш омадӣ. Келин чой кашта яката. Хуш омадан. Чойте, чойте яката. Ай раҳи дур омадае, ба нур омадае. Хуш омадӣ меҳмон. биё, ҳар рӯз биё. Келин, аку ин телевизори мана баркуна да хона часпо, ин телевизор нава да хони ман часпо. Майнаш холаҷон. ҳамин қами нағз мебинем ки ҳамин меҳмон дасти пур биёям. ҳамин даст ки пур боша дара ба по мекушоӣ. хуш омадан. Хуш бошин холаҷон. телевизора чанд сум гифтӣ? Телевизора рости 4000 қалтид холаҷон. 4000. Wi-Fi дора, Bluetooth дора. Ҳама чӣ дора Ай холаҷон. шуд, шуда бани. ҳамаша карахон менем. хуш омадан. гире, гире чой гире. Гире қанд гире меҳмон, шоколад нахӯре ки шоколад зарар дора. қандо гире та мепафте ту рафтам до датак забонто ов меша. хуш омадӣ. Рост холаҷон, шоколад дандони одамат. О. Раҳмат. ин қанди қурутия? омадӣ бачам биё. эй, ассалому алайкум. хуш омадӣ акай Бадриддин, хуш омадӣ. биё бачам биё. қуда омада меҳмон. Тинҷи акаҷон, хубӣ? Хуш омадӣ ака Бадриддин, хуш омадӣ. Чӣ ҳол дорӣ ака? Кора хубай? Бигзарин ака бишинед. Занакҷон чӣ ҳол дорӣ? Хуб ҳастӣ? меҳмон омада, ина қуда телевизор гирифтай омада. Чӣ ҳол дорӣ дига акай Бадриддин? Корот хубай настин, зиндагӣ авлод хубай, фарзандакот назанухи ака? Шукрона алло акаҷон. Хуш омадин ака. Раҳмат. ҳамиқа гуфтем ки набиёр бояд телевизора пушт карай омада. бояд 4000. Очаҷон, қадр мекунан, эҳтиром мекунан, гуфти ҳамун гапо ки гап дар сари чиз нест. Гап дар сари қадри қимати одамиятай, қадри қимати инсониятай. ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. монда набоши акай ма. акай Бадриддинҷон чӣ ҳол дорем? Хуб ҳастен? Тинҷ ҳастен? Шукронаи аллои меҳрубон акаҷон. Аз шумо пурсем, падар модар ҳама хуба? мешавад, алҳамдулилла, худоро шукр, ҳама хубай, ҳама тинҷай. мегӯм акай ҳаво хунук нестай? Ҳаво хунуке ака бародарҷон. чикор кунем? меҳнатай. беҳтарин кора акаҷон. як чиро фуромӯш накӣ ака, ай ҳамада нони ҳалолтарина ака,
ми шумо мехӯрем, барое ки меҳнатҳои шумо акаҷон дард дорад. Дари сарде, дари гуфти ҳамун гапҳо, ҳавои хинак. Акай Бадриддин, рости гап, ман ба як мақсад пеши худат омадам. Тенҷи бош ака. Чӣ хеле ки медонен, ҳар як минтақа, ҳар як ҷо ба худаш як расму русуми худша дорад ака. Дар мо ҳам боша, ҳамхели расму русумае ки вақте ки арӯс 6 моҳ мешавад ё ки мисол 5 моҳ мешавад, ё падару модараша даъват мекунад, ё ин ки акау додар ягон, хулосаи гап ки волидонша вақте даъват мекунанд, бояд падару модараш ё ки ҳамо акаш боша, додараш боша, ягон тӯҳфа бояд биёрад. Худоя, ман ба ин маоши ночиз чӣ хел тӯҳфа мехарам? Мисол телевизораи холодильника ягон чи ҳастае мақсад меёрам. Ман чӣ хеле ки медонам ака маоши худат ӯ қадар хуб нестае. Ва ман ба ӯ хотир омадам ака ки ҳамин маблағи акаҷонай ҳисоби ман қабул кунена. Ягон чӣ мехарем меёрем ака. Телевизораи холодильникаи фарқш нест. Ягон чизи сабук ака. Биқапен акаҷон. Чӣ хел мешавад? 100% мешава акаҷон. Ҳамин $500 мегирен ака. Телевизор мехаред, мегирен, меёрен. Чӣ чизи буд набуд ака? Ҳамиҷа буд. Хоб акаҷон. Худованд нигаҳбонтон. Бале ака. Ҳанотон ба худо ака. Хонагиёра ҳатман салом расонед. Ҳатман акаҷон. Ҳатман мерасонам. Эҳтиёт кар ака. Бале ака. Худоё, ҳазор бор шукронат, ҳазор бор. ташаккури зиёд ака. Миннатдорам барои тӯҳфаи овардагитон. модари моро бениҳоят хирсанд кардем. Аҳмад, миннатдор ака. Раҷабали Ибронӣ.